ассалому алейкум апа-хӯҳарои азиз тамошобинои канали ма ҳама каса хуш омаде ба канали мо. имрӯз духтаро дар навори мо намихели киртои новинкамонай ё духтарако размерошон ай 50 то 60 мераванд. нархошон бошад 2500 рублай. тамошобинои азиз, адресои мо шаҳри Москва, метро Котельники. духтаро ватсапҳо дар рӯи экран барои заказ кардан. доставка то метроро дорем духтаро ва доставка почта транспортни компания катиам дорем. тамошобинои азиз, касоне ки мехоҳанд заказ кунанд, рақамҳои мо дар рӯи экрананд. инои тканошон духтаро белмандо турецкия духтаро размерошон ай 50 то 60 мерава. беҳад материали хушрӯ, беҳад моделакои хушрӯи духтаро. иншолло як-ду рӯзада навори навша меброру. марҳамат кунед, успеҳ кунед, заказакотон оформид кунед. борои нав қабул кардем, количестваш беҳад бисёр ай, беҳад хушрӯ. марҳамат тамошобинои азиз, то наворҳои оянда подписатсия кардан ва лайк монданам фаромӯш накунед дар канали мо. хайр духтаро, ҳамаи шуморо худованд нигаҳбон бошад. با صدای مرتضی جعفرزاده، آهنگ و تنظیم نوید بهبودی. باور کن نمیتونم بدون تو دووم بیا.